تو ناراضی رفت اومدم با دامید مصرف ناراضی با من گفتم همین مردم دستگیری کنیم که همین امانت بانک نروانه через Сбербанк онлайн перевод میکنیم که آنها خیلی перевод کنم خیلی میبینیم ده کوچ خیلی میشه پاگناله تو ویدیو آینده برادر جانو همین 500 تا لایک بگیره من ویدیو رو شما رو پیشنهاد میکنم. سلام علیکم тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. ном ман Зоир аст. ҳазор раҳмат ба дастгирии шумо. барои комментариҳои хуб нависагир ҳазор раҳмат. ҳозир мо дар ҷоем дар ноҳияи Вахш дар ватан омадем. ҳаво гарм аст, саҳар хунукай бадавед гарм мешавад. нигоҳ кунед дар ноҳияи ман зодаи Тоҷикистон ноҳияи Вахш. як гуфтем ҳамин ноҳияи Вахша ба шумо нишон медиҳем. дарвоза кардан фасон аҷоибот хай ободӣ ҳаста. иншоаллоҳ замино ҷуфт кардан гандум пандум мешавад. ина нигаҳ кунед. ноҳияи Вахш. ова бинед, нигаҳ кунед. итари фақат ҳамин ои ватан бас муда. ана хеле бародарҷоно дар пай қадами мо светкашида бас кардан светон астан иштага гап нест. ана бародарҷоно касе мехоҳад экскаватор шидан марамат номрои телефони ман 891 908 0748. ҳозир ман шумо ҳамаи ватсап да просто нависем права экскаваторчики ман шуморо дастгирӣ мекунем. шумо соҳиби права экскаваторчики мешавед. мерен экзамена дар мактаб месупорен, пули права дар онҷо месупорен. ҳозир ман як чиз нишон медиҳам шуморо, як чизи ҳамин хеле навигарӣ. ҳай бозор ҳастам. лайк подпискаро фаромӯш накунед. пагнали Вахш навигарӣ. як мағозаи баҳор. чишмаи хона ӯз ман шуморо нишон медиҳам. нигаҳ кунед, аҷоибот. фасон. хай фасониш ҳамаш як тарафа. ана бо як тарафи дигараш ӯз нишон медиҳам. хай ҳамин обод боша, як ҷазира будам, ҳар кас ҳар чи савдо мекард. хай ҳамин хеле буда. ина нигоҳ кунед бачаҳо. анаи олмашо, ина ҷаноби олӣ, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваъда. ина марҳамат меои китоб мегирӣ мехонӣ. ана мағоза. ана мин чиза ма шумо нишон додам. нигоҳ камераш додага мағоза. ҳозир ман шумо нишон медиҳам чӣ сура. нархи навош 134. мумкини қимат бошад, мумкини арзон бошад. ира ки ҳеч кас точно гуфта намедонам. бизнесмени худшон нафаҳма, мо шумо фаҳмида наметонем. нигоҳ ҳамё ҳамаш нарх доранд. ба арзиши худаш. ана вақте ки ту бозор мерай, дар дуруни бозор мерай, ҳамин попушина ку мумкин 500 сум биган. хай биё арзон мекун бега. 50 сум арзон мекуна. неки нархи аслиш 294. та ҳамин 294 ҷода зиёди пул наметӣ. нигоҳ кунед фасон. формои зур. ина нигаҳ кунед. на спартивко ҳамаш. ина спартивка 184 сомон. ҳамин қоидави ҳамаш 100%. агар шумо фикр кунед ки акам реклама кардеса, не ман реклама накардам, ман барои пул намегирам. ин чиз барои мардуми мусулмона ки мардуми тоҷики моро як ҳамсояи мо рафта ай бузург попуши харидай. хуб бовар кунед, хуб бовар накунед. мега хай харидам попуширо 55 сомон 75 сомон. гу хайна 20 сом арзон мекунам. 55 сомон. мега харидам буромадам. чӣ рафтам? ана даҳан дари ҳоҷи шариф. ина кросовкаи фасон дорам. ина бутсиё. ина 89 сомон. даҳан дари ҳоҷи шариф мера. ҳамо попуши 75 сомон гуфт 55 сомон харидамаш. 25 сомон ҳамин хе рехтагия. 25 сомон. ҳамон каси бозорда гаштагӣ боша медонам ин бозор попуши чия? Ӯзбекистон. ина хеле ина нигаҳ ки мегам овардам попуши баъди як ҳафта 10 рӯз баъд ҳамин хе ҳушин. ана вақте ки нархша наменависанд, то ӯро угадат кард. қина ҳозир мумкин ягон бизнесмен моро
даштам кунам ягон гафи фикри безеб кунам не бародарҷон ман ягон шуморо ғайбат намекунам ҳаста бизнесменое ки честниянд рост гап мезананд чӣ мекунанд ина детский марҳамат дар ноҳияи вахш ана дар ноҳияи вахш магазини баҳор нархша чанд сум инака 174 сомон ҳай ман дар шаҳри губкинский чира сёмка кардам остановкара ҳай тоҷикистон оли остановка ранги остановка уҷа нашидаги ҳамин ноҳияи вахша ман дар назар дорам душанбе мумкин бошад хай мо лаши наёмадем тоҷикистон ҳайна омадем фасон ҳақиқатан гап нест меҳнат кардаи мардак сума ҷиқида 364 сомон пума мешавад 100% маъқул ҳай худованд ҳам хеле бизнесменонро зиёд кунад бо чанд қа бизнесмен бисёр шава ку конкурент бисёр мешава арзон мекунад барое ки ҳеҷ кара наметавонад заставит кунад биё айма бихар ё ки ҳама одамо чиянд мефаҳманд айҷо бихаранд чӣ бихаранд ҳамаша муқоиса мекунанд инам хеле шумо лайк монед комментарий бинависед бо видеои оянда дар бораи налог мешавад налог и замини хоҷагӣ деҳқонӣ чанд қадр месупорӣ чӣ хел месупорӣ ҳамора як мавзӯъ мекунем дар бораи чӣ онлайн платит кардан ҳамора ман худ мефаҳмам ҳамаша намедонам хай кай мешава видео хай мешава иншоалло мешава мо шумо бораи ҳамаи ҳамин 90% тоҷикистон хоҷагӣ деҳқонӣ дорам ман худам ҳозир рафтам налогома супоридам як чи безеб ки ҳамин амонатбонк дам очрата як 15 кас 20 кас то обед истодум очрата наразиб рафтам омадам бад обед очрат наразиб баъд ман гуфтам ҳамин мардума як дастгирӣ кунем ки ҳамин амонатбонк наравану через Сбербанк онлайн перевод мекунем ку анам хеле перевод кунам хай мебинем да ку чӣ хеле мешава погнали то видеои оянда бародарҷоно ҳамин 500 та лайк бигира ман видеоро шуморо пешниҳод мекунам